салом алейкум бародарои ҷон, салом алейкум бародарои ғариб. Дӯстои азиз, боз як навори дига барои шумо омода намудем. Дар ин навор якчанд мошинҳоеро мувофиқи навиштаи комментарияи шумо бародарои азиз мондагем. Наворро то охирша тамошо кунед. ҳама мошинҳои маъқултонам меёбен. Дӯстои азиз, фақат аз шумо ҳамин як хоҳиш ки мақсад ҳамин дастгирӣ кунед, як лайка бизанед, подписатсия кунед. ҳамин дазери комментария 5-6 бор бинависен кадом намуд мошине ки шумо дар маъқулай. мо ҳатман ҳамун намуд мошинҳоро мақсад кӯшиш мекунем ба навор бигирем, пешкаши шумо бигардонем. ва ватсапи мо барои реклама дар бораи экран мондагие. Касе ки мошин, хона, замин чизе дошта боша роиш кунад, мо рекламаш мекунем. рафтем. ВАЗ Приора солиш 2008, мотор 1.6, сӯишвориш бензина, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 33,000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 222,000 рубл мешавад. дӯстои азиз, номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагим. касе конкретна харидора занг бизана. хоб, соҳиби мошин қай кардагие ки мошин нормалия, мақсад краскаш без царапинаи қоидави тайёр кардагие, диско, плистиш ҳама нормалия. касе харидор боша занг бизана, мақсад муомила дора бо 33,000 бо муомила дора. хоб, мошини дигар ВАЗ Приора солиш 2011, мотор 1.6, сӯишвориш бензин, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 29,000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 195,000 рубл мешавад. номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагием. касе харидори яъни қай занг бизана. дӯстои азиз, аз сабабе ки дар комментария бисёр ҳамин Приора гуфтанд, мақсад Приора бимон, ҳамун сабаб мақсад якчанд Приора мондагием. касе ки мақсад чихелеш ки маъқулай занг бизана, мақсад гап бизана. боз як ВАЗ Приора дига солиш 2014, мотор 1.6, сӯишвориш бензин, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 55,000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 371,000 рубл мешавад. дӯстои азиз, мошин молодёжни кардагӣ тайёре, хулоса ҳама 100% кардагӣ. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, мисол расход намекунӣ дига. мошинча бе расхода камбудӣ надора. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагӣ. мошин дигар Opel Astra F дар кузови седан солиш 1992, моториш 1.6, сӯзишвориш бензини холия, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 24,000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 162,000 рубл мешавад. номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондем. касе харидора занг бизана. дӯстои азиз, дастгирия фаромӯш накунед. ҳамин яктаи лайки бесумай бизанед. касое ки меҳмон ҳастанд, бори аввалай навораи моро тамошо мекунанд, подписатсия кунед, лайка бимонед, подписатсия кунед, зангулаи канала фиседа монед. хоб, Opel Astra F дар кузови хеҷибек солиш 1994, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 28,000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 189,000 рубл мешавад. номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагием. дӯстои азиз, занг бизанед, мақсад бо муомила дора, гуфта арзон мешавад. хоб, дӯстои азиз, наворро то охира тамошо мекунем. фаромӯш намекунем лайкора. бо мақсад мошинои хуб, мошинои беҳтарина пешкаши шумо гардондагем. боз як мошин дигар Opel Zafira солиш 2000, моториш 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Исфара. нарша 55,000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 371,000 рубл мешавад. номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагием. дӯстои азиз, Zafira хеле нормалния, соҳибиш гуфтае ки хеле созай, او قدر معلوماتی بیشتر دادگی نیسته. زنگ بزنید معلوماتی بیشتر خودش دسترس کنید.
ماشین دیگر دایو لگانزر سالش 1999 мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газай бародаро передача коробкаш механик ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار دارد айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 16000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русия 108000 рубл мешавад номрои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст занг бизанен айноми канали мо гап занен ба шумо ҳатман арзон мекунад дӯстои азиз я чунин чиша мумкин бигзара хоб мошини дигар дайво леганзер солиш 1997 мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ передача коробка автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне қурғонтеппа нархша дӯстои азиз 29000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 195000 рубл мешавад хоб соҳиби мошин қайд кардаги ки мошинча нахадуай мақсад ба ҳамин нархиш арзандаай тозаи мошин салонча ҳама тоза қоидаи краскаталаб нест ҳама 100%. хоб занг бизанед дӯстои азиз маслиҳат кунед мошин дигар Opel Vectra B ёфтем солиш 1997 мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ передача коробка механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нарша 31000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 209000 рубл мешавад номрои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст касе харидорай касе ки Opel Vectra B дар корай марамат занг бизанен қатъи соҳибиш маслиҳат кунен бо арзонам мешавад гуфтае мошини дигар дайво матис солиш 1998 моториш 1.1 бародаро сӯзишвориш бензини холӣ передача коробка механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол дар шаҳри душанбе нарша 13000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 216000 рубл мешавад номрои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст занг бизанед мошинча гарини камрасходай бародари азиз мақсад моториш 1.1 ганда камехӯрад хоб Mazda 6 ёфтем бародарои азиз солиш 2012 моториш D сӯзишвориш бензин газ передача коробка автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нарша 65000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 439000 рубл мешавад бародарои азиз соҳиби мошин қайд кардагиай ки мошин ай ширкат снимат кардагиай хулоса ки мошин снимат тайёрай да мегирӣ бо буфорат худат мемониш таксоват кан мегирӣ хоб Opel Astra F дар кузофи хечибек ёфтем солиш 1997 мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ передача коробка механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нарша 36000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 243000 рубл мешавад номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагем касе харидори аниқай конкретне занг бизанед дӯстои азиз хоб боқӣ сарбаланди хонаобод бошад дӯстои гиромӣ